2 октябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри давҳаи давлати қатар бо муассиси бонки байналмилалии исломии қатар шайх Али ибни Абдуллоҳ Олисонӣ мулоқот намуданд. дар вохӯри вазъи кунунӣ ва дурнамои рушди ҳамкории Тоҷикистон бо ин ниҳоди бонуфузи молиявии Қатар баррасӣ гардид. ба ҷалби сармояи қатарӣ ба иқтисоди Тоҷикистон аз ҷумла барои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ дар бахшҳои барои ҳарду ҷониб судовар таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир гардид. шайх Али ибни Абдуллоҳ Олисонӣ ки чанд дафъа ба Тоҷикистон ташриф оварда ва ба кишвари мо муҳаббати зиёд доштааст, омодагии худро ба сармоягузорӣ дар бахшҳои ояндадор иброз дошт. аз ҷумла роҳандозии ҳамкорӣ дар соҳаҳои тиҷорат, сайёҳӣ ва ҳифзи муҳити зист ҷолибу судбахш номида шуд. имрӯз бо муҳтарам ҷаноби олӣ бисёр мулоқоти пурмуҳтаво доштем ва барои сармоягузорӣ намудан дар ҷумҳурии Тоҷикистон сармояҳое ки ба манфиати ҳарду кишвар аст мо баррасӣ намудем ва инчунин бо даъвати муҳтарам ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо як гурӯҳ аз ҷумҳурии Қатар сармоягузорон ба ҷумҳурии Тоҷикистон ба наздикӣ сафар хоҳем кард ва он соҳаҳое ки барои манфиати ҳарду кишвар аст онро баррасӣ хоҳем кард. аз ҷумла дар соҳаи канданиҳои маъданӣ ва коркарди он фаъолият хоҳем намуд. дар бораи Тоҷикистон танҳо ҳаминро гуфта метавонам ки чунин ки ба ҳамагон маълум аст, оби ошомиданӣ аз ҳама зиёдтар дар Осиёи Миёна ин дар Тоҷикистон аст ва бисёр оби ширин дорад ва инчунин меваҷоти тару тоза ва азбас ки ман дар баҳор ба Тоҷикистон сафар карда будам, то ҳол он хотироте ки аз Тоҷикистон доштам аз ёд намеравад ва ман Тоҷикистонро дилпурона метавонам гӯям ки Тоҷикистон ин ҷаннати Осиё аст.